дуруд бинандагони азиз, ҳамасола дар ҷаҳони 1 июн чун рӯзи ҷаҳонии муҳофизати кӯдакон қайд карда мешавад. Он яке аз санаҳои муҳими байналмилалӣ ба ҳисоб меравад. дар ҷумҳурии мо низ ин ҷашн таҷлил мешавад. дар кишвари мо қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, дар бораи ҳифзи ҳуқуқҳои кӯдак амал мекунанд ки ҳадафи онҳо ҳимоя ва ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои кӯдакон ба ҳисоб меравад. мусоҳибаи мо имрӯз бо Раҷабмо Ҳабибуллозода ваколатдор оид ба ҳифзи ҳуқуқи кӯдак дар ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба таҷлили рӯзи ҷаҳонии муҳофизати кӯдакон пешниҳод мешавад. қаблан сипос ба шумо ки имконият пайдо кардед то ин мавзӯи муҳимро баррасӣ кунем ва суоли аввал ин аст ки мегуфтед ки ҳадафи ҷашнгирии ин ид дар чист ва дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҳифзи ҳуқуқи кӯдакон кадом тадбирҳо андешида мешавад? зарурати таъсисёбии иди байналмилалии кӯдак бо солҳои баъди ҷангӣ, бо харобиҳои баъди ҷанги дуюми ҷаҳон ва он вазъияти ногуворе ки кӯдакон дар он қарор доштанд рабт дорад. ба ҳама гун маълум аст ки харобиҳои ҷанг бештар зарари худро ба кӯдакон расонданд. кӯдакон аз падару модар, аз хонаву ҷой маҳрум шуданд. бо роҳи дуздӣ онҳо рӯзи худро мегузаронданд. бисёри кӯдакон дар натиҷаи гуруснагию беморӣ мефавтиданд ва ин албатта ҷомеаро бетараф гузошта наметавонист ва чунин қарор қабул карда шуд ки бояд ки як рӯз ҳамчун рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон ҷашн гирифта шавад. ҳадаф аз ҷашнгирии ин ид албатта ҷалби таваҷҷӯҳи ҷомеа ба мушкилоти кӯдакон ва зарурати ҳифзи ҳуқуқҳои кӯдакон аст. ва ҷомеаи Созмони Милали Муттаҳид ин пешниҳодро хуб пазируфт ва бо ин мақсад, бо мақсади инъикоси ҳуқуқҳои кӯдак якчанд санадҳои байналмилалиро қабул намуд ки яке аз онҳо ин эъломияи умумии ҳуқуқи кӯдак аст ки соли 1959 қабул шуд ва як муқаррароти хеле муҳим дар он дарҷ ёфтааст ки инсоният бояд тамоми чизи беҳтарине ки дорад барои ба кӯдакон онро бояд диҳад. баъдан як санади дигари муҳими байналмилалӣ Конвенсияи Созмони Милали Муттаҳид оид ба ҳуқуқи кӯдак қабул гардид ки он барои давлатҳои аъзо ҳатмӣ аст ва ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам инак 27 сол мешавад ки аъзои ин конвенсия ҳаст ва конвенсияи мазкур маротибаи аввал кӯдакро ҳамчун шахсияти комилҳуқуқи инсонӣ эътироф намуд ва эътироф намуд ки кӯдак низ бояд дорои ҳуқуқу озодиҳои мушаххас бояд бошад. ва инак соли ҷорӣ маротибаи 70-ум ин ид ҷашн гирифта мешавад ва бо гузашти 70 сол масъалаи ҳифзи ҳуқуқи кӯдак аҳамияти худро гум накардааст. имрӯз дар ҷомеаҳои гуногун кӯдакон бо мушкилоти гуногун рӯбарӯ мешаванд ва ин ҳақиқати ногузир аст. мушкилоти камбизоатӣ, нобаробарии иҷтимоӣ, баъзе мушкилотҳои оилавӣ, ояндабин набудани падару модар ҳангоми ҳалли баҳсҳои оилавӣ, мавҷуд будани иттилооти зараровар ва барои кӯдакон нолозим ки имрӯз кӯдакони мо аз сарчашмаҳои гуногуни иттилоотӣ ба даст меоранд. ҳамаи ин мушкилот пеш аз ҳама ба кӯдакон таъсири манфӣ мерасонанд ва боз гурӯҳҳои алоҳидаи кӯдакон ҳастанд ки бештар осебпазиранд. кӯдакони ятим, бепарастор, маъюбият дошта ки онҳо боз ба ғамхорию кӯмаки калонсолон ниёз доранд. ва вақте ки мо дар бораи яъне он тадбирҳое ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон андешида мешаванд, ҷумҳурии Тоҷикистон аз соли 1993 аъзои Конвенсияи Созмони Милали Муттаҳид оид ба ҳуқуқи кӯдак аст ва ҷиҳати иҷрои ӯҳдадориҳои байналмилалӣ вобаста ба ин санад дар қаламрави худ барои тамоми кӯдакон он ҳуқуқу озодиҳоеро ки ин санади муҳим пешбинӣ кардааст кафолат медиҳад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон таъмини манфиатҳои беҳтарини кӯдак, таъмини шароити ҳаёти арзанда барои кӯдакон, таъмини некуаҳволии онҳо ва таъмини риояю эҳтиром ва ҳифзи ҳуқуқи кӯдак аз афзалиятҳои асосии сиёсати давлатӣ имрӯз ба шумор меравад.
иқдомҳои пайвастаи пешвои миллат маҳз ба он равона шудааст ки амин манфиатҳои беҳтарини кӯдак таъмин гарданд ва кӯдакон дар рӯҳияи эҳтиром, меҳру муҳаббат ба ватан ва ҳамчун насли солиму созанда ба воя расидан равона шудааст ва ин саъю талошҳоанд ки рӯз аз рӯз зиндагии ҳаёти фарзандони кишвари мо хубтару беҳтару рангинтар мегардад. Дар самти ҳуқуқи кӯдак зиёда аз 30 ҳуҷҷатҳои барномавӣ дар соҳаи маориф, тандурустӣ, соҳаи иҷтимоӣ, ҳифзи иҷтимоӣ ва дигар соҳаҳо амалӣ карда мешаванд ки пеш аз ҳама ба беҳбудии кӯдак равона шуданд ва барои таъмини ҳуқуқи кӯдак мусоидат мекунанд. Агар мо масалан ба соҳаи тандурустӣ рӯ оварем, дар натиҷаи ислоҳоте ки дар ин соҳа пайваста амалӣ мешавад ва омили калидии ин ислоҳотҳо ҳаёти модару кӯдак аст, дар натиҷаи амалӣ гардонидани ин ислоҳот нишондиҳандаҳои фавти модару кӯдак сол аз сол кам шуда истодааст ва яъне сироят ёфтани кӯдакон ба бемориҳои гуногун кам шуда истодааст. дастовардҳои зиёд дар соҳаи маориф аст. имрӯз барои фарогирии бештари кӯдакон бо таҳсил, барои беҳтар намудани сатҳу сифати таҳсил дар тамоми зинаҳои он тадбирҳои зиёд андешида мешавад. ва умуман ман мехостам қайд намоям ки ваколатдор ки ҳамасола маърузаи солона таҳия мекунад, вазъи риояи ҳуқуқи кӯдак, он тадбирҳое ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин самт меандешад, дар маърузаи солонаи мо инъикоси худро ёфтааст ва ин маърузаро хоҳишмандон метавонанд аз сомонаи ваколатдор оид ба ҳуқуқи кӯдак дар ҷумҳурии Тоҷикистон дарёфт намуда шинос шаванд. ваколатдор оид ба ҳуқуқи кӯдак дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар раванди ҳифзи ҳуқуқи кӯдакон кадом нақшро мебозад? дуруст аст. умуман дар ҷумҳурии Тоҷикистон як механизми мукаммали ҳифзи ҳуқуқҳои кӯдак ташкил карда шудааст. яъне сохторҳои алоҳида ҳастанд ки маҳз бо ҳамин мақсад таъсис дода шуданд ва ваколатдор оид ба ҳуқуқи кӯдак ҳам дар низоми ҳамин механизмҳо як нақши муайяни худро дорад. пеш аз ҳама қайд кардан лозим аст ки ваколатдор оид ба ҳуқуқи кӯдак ин мақомоти давлатӣ аст. бо ташаббуси бевоситаи пешвои миллат муҳтарам имом Алӣ Раҳмон таъсис дода шудааст. мақсад аз таъсисёбии ин мақом тақвият бахшидан ба кафолатҳои конститутсионии мавҷудаи ҳифзи ҳуқуқи кӯдак аст ва вазифаи ваколатдор оид ба ҳуқуқи кӯдак иборат аст аз мусоидат намудан ба таъмини эҳтиром, риоя ва ҳифзи ҳуқуқи кӯдак дар ҷумҳурии Тоҷикистон. барои амалӣ намудани ин вазифаи худ ваколатдор оид ба ҳуқуқи кӯдак як қатор салоҳияту ваколатҳо дорад ки дар қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар ҷумҳурии Тоҷикистон зикр гаштаанд. ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар ҷумҳурии Тоҷикистон инчунин дар шаҳру ноҳияҳо, дар марказҳои вилоятӣ намояндагиҳо ва қабулгоҳҳои ҷамъиятӣ дорад ки пайваста атрофи инчунин бобати ҳифзи ҳуқуқи кӯдак фаъолият мекунанд. шумо ки аз ҳуқуқҳои кӯдакон дифоъ мекунед, оё волидайн ва кӯдакон метавонанд ки ба дафтари кории шумо муроҷиат намоянд? албатта метавонанд, зеро яке аз самтҳои асосии фаъолияти ваколатдор оид ба ҳуқуқи кӯдак ин қабул ва баррасии муроҷиатҳои шаҳрвандон аст. ба ваколатдор оид ба ҳуқуқи кӯдак метавонанд ҳам волидайн, ҳам намояндагони қонунии кӯдакон, васиён, парасторон, ҳатто метавонанд вазорату идораҳо ба манфиати кӯдак ба мо муроҷиат кунанд ва инчунин худи кӯдакон ҳам метавонанд ба мо муроҷиат кунанд. муроҷиатҳо онҳо метавонанд бо ягон таклифу пешниҳод ба мо муроҷиат кунанд бобати мумкин беҳтар намудани кори мо. онҳо метавонанд бо шикоят муроҷиат кунанд агар ки онҳо чунин ҳисобанд ки ҳуқуқи онҳоро ягон кас вайрон кардааст, ягон мақомот вайрон кардааст, онҳо метавонанд бо шикоят муроҷиат кунанд ва инчунин онҳо метавонанд ба мо муроҷиат кунанд бобати гирифтани ягон иттилоот вобаста ба ҳуқуқу озодиҳои онҳо. мо сомонаи ваколатдор оид ба ҳуқуқи кӯдак дар фазои интернет имрӯз ҳаст ва ҳатто муроҷиатҳо метавонанд тавассути электронии
тавассути сомонаи мо сурат гиранд. мо пайваста кормандони масъули дастгоҳи ваколатдорои ба ҳуқуқи инсон яъне муроҷиатҳоро қабул мекунанд, сари вақт онҳоро баррасӣ мекунанд ва дар сурати зарурат барои барқарор намудани ҳуқуқҳои вайроншудаи кӯдакон мусоидат менамоянд. COVID-19 дар ҷаҳон васеъ паҳн шудааст ва албатта ин ба ҳаёти муқаррарии кӯдакон тағйирот ворид кард ва мехостам суҳбатро сари ҳамин мавзӯъ идома диҳем ва тибқи он таҳлилу пешниҳодҳое ки созмонҳое ки дар самти ҳифзи ҳуқуқи кӯдакон ва солими онҳо фаъолият мекунанд, онҳо тавсия доранд ки дар ин раванд бояд ки падару модар бештар дар худ оромиро нигоҳ доранд ва бо кӯдакон зиёдтар суҳбат кунанд. аз нигоҳи шумо ин бояд чӣ гуна бошад? дуруст гуфтед шумо. албатта дар ҳангоме ки ягон ҳолате ба вуҷуд меояд ки тавре ки мана шумо гуфтед ҳозир паҳншавии коронавирус ва кӯдаконро метавонад боиси ба таҳлука афтидани кӯдакон, метавонад боиси бо ҳаяҷон яъне фаро гирифтани кӯдакон гардад. дар ин сурат албатта бояд падару модар оромиро нигоҳ дорад, пеш аз ҳама ба таҳлука наафтад. бояд ки бисёр оромона, бисёр самимона бо кӯдаки худ маслиҳат кунад, суҳбат кунад. дар бораи чӣ? дар бораи ана ҳамин беморӣ, ки ин чӣ гуна беморӣ аст ва чӣ гуна кӯдак метавонад дар пешгирии ҳамин беморӣ, дар ҳифзи саломатии худ нақш бозад. ҳамчунин ба кӯдак фаҳмондан лозим аст ки мумкин аст, эҳтимол аст ки дар худи кӯдак ё дар падару модари вай ягон вақт аломатҳои, нишонаҳои ҳамин беморӣ пайдо шавад. дар ин сурат бояд ҳеҷ вақт ба таҳлука афтидан лозим нест ва кӯдакро водор кардан лозим аст. яъне падару модар бояд кӯдакро водор намояд ки агар ки дар кӯдак баъзе нишонаҳои ҳамин беморӣ пайдо шавад ё ягон чӣ онҳоро ба ташвиш андозад, ба падару модари худ муроҷиат кунанд, то ин ки падару модар тавонад ба онҳо яъне кӯмак кунад. дар ин ҳолат ба кӯдакро бовар карда тавонистан лозим ки ин беморӣ табобатшаванда ҳаст ва хусусан кӯдакон ва наврасон инро сабук асар мегузаронад. ана ҳамин чизро ба кӯдак бовар кунондан лозим аст ва ҳамин тариқ мо метавонем дар ин ҷо мисол калонсолон метавонанд ба кӯдак роҳу усулҳои пешгирии ин беморӣ, сироят ёфтан ба ин беморӣ аз қабили шустани даст, бо маҳлулҳои антисептикӣ тоза кардани даст, нигоҳ доштани фосилаи байни одамон, дар хона нишастан, ба кӯча баромадан ва амсоли инҳо. ва як чизи дигаре ки мо метавонем ба кӯдакон яъне кӯмак расонем, фаҳмонем ки он чизе ки мо анамин роҳу усулҳоро ба кӯдакон нишон медиҳем, мефаҳмонем, ин на танҳо ба хотири он ки кӯдак масалан сироят наёбад, балки боз мо фаҳмонданамон лозим ки мо фикри атрофиёнам карданамон дар кор, яъне нисбати атрофиён ҳам ғамхорӣ кардан лозим аст, то ин ки атрофиён ҳам сироят наёбанд. ҷониби дигари масъала он аст ки бояд ки аз рӯи реҷаи анамун муқаррарии ҳаррӯза бояд ки амал кунанд. ин барои кӯдакон то чӣ андоза муҳим аст? аз рӯи реҷа рафтор кардан хеле муҳим аст, ҳам барои калонсолон, ҳам барои кӯдакон. барои чӣ? вақте ки кӯдак аз рӯи як реҷаи муайян рӯзашро мегузаронад, кӯдак ором аст. кӯдак боварӣ дорад ки вай ҳам вақт дорад ки дарсашро масалан такрор кунад, вай ҳам вақт дорад ки ба падару модар дар иҷрои корҳои хонагӣ кӯмак расонад ва ҳам албатта вақт дорад ки барои вай вақт ҷудо шудааст ки вай бо бозиҳо, бо он бозиҳое ки барои вай шавқовар аст машғул шавад. коршиносон чунин маслиҳат медиҳанд ки албатта хуб мешавад ки ҳангоми таҳияи анамин реҷаи рӯз кӯдакон худашон ҷалб карда шаванд. хусусан ба кӯдакони аз 10 сола 11 сола боло мумкин аст ки ба зиммаи худи онҳо вогузор шавад ки таҳияи анамин реҷа. албатта падару модар бояд маслиҳат ҳам диҳанд ки ин реҷа бояд чӣ хел бошад. вақте ки ин кӯдакони ин синну сол реҷаро таҳия карданд, падару модар бояд якбор бинад ки кани ин реҷаи таҳия кардаи кӯдак чӣ гуна аст. мумкин аст ки ба он баъзе тағйиротҳоро падару модар ворид кунад.
албатта дар ин давра кӯдакон камакак вақти зиёдатӣ доранд, камакак сабукӣ додан лозим аст. Масалан ба кӯдак иҷозат додан лозим аст ки бо телефон бо рафиқи худ, дӯсти худ суҳбат кунад. баъзан кӯдакони мо ҳоло ҳамихел одат шудааст ки бо телефону планшету гаджету ҳамин чизо бисёр ҳавас доранд. ба кӯдакон фаҳмондан даркор аст ки ин маънои онро надорад ки кӯдак рӯзи дароз метавонад бо ҳамин яъне асбобҳо сару кор гирад, чунки зарар ҳам дорад барои кӯдакон. агар мо дар бораи реҷаи рӯзи кӯдакони хурдсол агар ки сухан ронем, дар ин ҷо албатта мо мефаҳмем ки на ҳамаи падару модар метавонад бо кӯдак дар хона нишинад дар ҳамин давра, чунки падару модарон кор мекунанд ва албатта кӯдакон, нигоҳубини кӯдакон ба ягон шахс вогузор шудааст ва падару модар ба ҳамон шахс бояд ки фаҳмонад ки реҷаи рӯзи ҳамин кӯдаки хурдсол бояд чӣ гуна бошад. масалан хуб мешавад ки аввал баъзе корҳои масалан тайёр кардани дарс, ягон машғулият гузарондан ва баъдан дар нимаи дуюми рӯз кӯдак бо бозиҳои шавқовари худ сару кор гирад. ин ба хотири он аст ки яъне кӯдак бояд ором бошад ва донад ки ӯро дар ҳамин шароит ягон кас ягон ҳуқуқашро маҳдуд намекунад, вай ҳам дарс тайёр мекунад, ҳам бозӣ мекунад ва дигар. коршиносон ба он назаранд ки бояд ки дар мавриди иттилои гирифтаи кӯдак бояд ки шумо суҳбат кунед. ҳокимаи ана ҳамин гуна суҳбатҳое ки вобаста ба иттилои кӯдак бояд ки чӣ гуна ҷараён гирад. дуруст қайд кардед. албатта инам яке аз масъалаҳои муҳим аст дар ин давра, чунки имрӯз мо ва кӯдакони мо аз сарчашмаҳои гуногуни иттилоотӣ ҳар гуна иттилоот мегирем ва аксар вақт ин иттилоотҳои бар дурӯғ ҳастанд ва кӯдакон ки аз интернет масалан ин маълумотҳоро бисёр мегиранд, мо бояд бо кӯдаки худ суҳбат кунем ки ҳамин иттилоот чӣ гуна иттилоот дорад вай ва фикри ӯ дар бораи ин иттилоот чӣ гуна аст. ин барои чӣ лозим аст? барои он лозим аст ки вақте ки мо мешунавем ки кӯдаки мо иттилооти бардурӯғро дорад ва мо боз як иттилооти дақиқи дигар, иттилооти дурустро ба кӯдаки худ пешниҳод мекунем, дар калаи кӯдак ҳамин иттилоотҳо ҳама омехта мешавад. барои ҳамин ҳам аввал суҳбат кардан дар кор, аввал муайян кардан дар кор ки фикри кӯдак дар ин бора чӣ гуна аст. анамон иштибоҳе ки дар кӯдак ҳаст, мо бояд ки онро бартараф кунем ва баъд иттилооти дурустро ба кӯдак пешниҳод кунем. масалан кӯдак метавонад савол диҳад, баъзе саволҳо, ва агар ки мо ба ин саволи кӯдак ҷавоб дода натавонем, мо бояд ки ба сомонаҳои расмӣ, ба сомонаҳои боэътимод рӯй оварем. масалан дар мавриди коронавирус мо метавонем ба сомонаи вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолия муроҷиат кунем, ё ин ки сомонаҳои созмони умумиҷаҳонии тандурустӣ муроҷиат кунем ва баъзе иттилооти дурустро мо аз он ҷо метавонем гирем. дар ҳамин давра баъзан кӯдакон метавонанд мавриди хушунату зӯроварӣ қарор гиранд, мавриди таъқиб аз ҷониби калонсолон қарор гиранд ва ба кӯдакон дар ҳамин давра фаҳмондан лозим аст ки кӯдакон ҳеҷ вақт танҳо нестанд, падару модар ҳамроҳи онҳо ҳастанд, калонсолон ҳамроҳи онҳо ҳастанд ва агар дар сурати мавриди хушунату зӯроварӣ қарор додани кӯдакон, онҳо метавонанд ба падару модари худ, ба калонсолон муроҷиат кунанд то ин ки онҳоро яъне падару модар онҳоро ҳифз кунанд. дар илми равоншиносӣ гуфтааст ки шумо ба кӯдакон вақту имконият диҳед то ин ки онҳо эҳсосоти худро баён кунанд. дуруст қайд кардед. албатта вақте ки дар ҳамин шароит мана ҳоло мактабҳо баста шуданд, ҳамхел не кӯдакон бо мақсади пешгирии сироятёбии паншавии ҳамин бемории коронавирус тибқи қарори ситоди ҷумҳуриявии пешгирии паншавии коронавирус ба таътили тобистона гусел карда шуданд. кӯдакон дар ин давра дар хона ҷойгиранд, онҳо наметавонанд ба он маҳфилҳое ки пештар мерафтанд, дар рӯзҳои дигар ба маҳфилҳо мерафтанд, бо машғулиятҳои спортӣ машғул мешуданд, ба кино мерафтанд, масалан ба театр мерафтанд. ҳоло дар ин масъала онҳо маҳдуданд ва кӯдакон инро хеле
вазнин аз сар мегузаронанд, онҳо ғамгин мешаванд аз ин. Масалан, барои мо калонсолон аз нигоҳи мо, аз нигоҳе ки мо таҷрибаи ҳаётии мо, дар назари мо ин ягон вай нест. Мо бояд ки ягон воҳимаву ба таҳлука нафтем дар ин хусус. Лекин кӯдакон дар миқёси ҳаёти онҳо, барои кӯдакон ин як талафоти бузург аст ки онҳо наметавонанд бо ҳамин машғулиятҳое ки пештар машғул буданд машғул шаванд. Барои ҳамин ҳам онҳо ғамгинанд дар ин давра ва гузоштан лозим аст ки кӯдакон ҳамин ҳолатро аз сар гузаронанд то ин ки бароранд аз худ ҳамин ҳолатро. Ва албатта баъзе ҳолатҳое мешавад ки дар ҳолати бисёр сахти ҳаяҷони рӯҳӣ қарор доранд ва дар ин ҳолат албатта мо метавонем калонсолон кӯдаконро ба ягон кори фоиданок машғул кунем. Масалан, дар хона якҷоя бо аъзоёни оила ягон рӯз ягон бозии шавқоварро фикр карда бароему якҷоя бозӣ кунем масалан. Ё ин ки бо навбат бо ягон кӯдакамон як хӯроки шом омода кунем барои аъзоёни оила. ҳоло дар сомонаҳои гуногун ва ҳатто дар сомонаи ваколатдорои боқии кӯдак ҳам ҳаст ин бозиҳое ки аз ҷониби ЮНИСЕФ таҳия шудаанд. яъне бозиҳое ки бо кӯдакон мо метавонем машғул шавем то ин ки ҳамин ҳолати рӯҳафтодагии онҳо, ҳолати ҳамин ғамгинии онҳоро барорем. чун маълум аст ки кӯдакон бисёр мушоҳидакор ва тақлидкор ҳастанд ва то чӣ андоза рафтори падару модар ба зеҳни онҳо таъсир мерасонад? албатта дуруст аст. Кӯдакон он ҳолате ки мо падару модар дорем тез ба кӯдакон мегузарад. барои ҳамин ҳам калонсолон падару модар бояд ки анамон ҳаяҷони худро, ҳамон ҳолате ки онҳо мисол дар тарсу ваҳм ҳастанд, ҳаминро идора карда тавонанд. Дар ҳамин ҳолат, дар ҳамин вазъият бояд худро идора карда тавонанд то ин ки ҳамин ҳолат ба кӯдакон нагузарад. барои чӣ? барои он ки кӯдакон ҳамавақт фикр мекунанд ки дар ҳар сурат падару модар онҳоро ҳифзу ҳимоя мекунанд. ҳамин не? онҳо фикр мекунанд ки дар назди падару модар онҳо яъне бехатар ҳастанд, ба онҳо ягон чӣ таҳдид намекунад. барои ҳамин ҳам ман мефаҳмам ки баъзан барои падару модар душвор аст идора кардани рафтори худ, ҳамин ҳаяҷони худ, чунки дар ҳамин шабу рӯз ҳамин гуна иттилоотҳо хеле зиёданд, аз ҳар тараф иттилоот меояд. бо вуҷуди ин ҳам падару модар бояд тавонад худро идора кунад, чунки фарзанд натарсад ки падару модар масалан дар тарсу ҳарос аст, мумкин ки ягон хатар аст барои кӯдак. ба мисле ки масалан як автомашинае ки падару модар ронанда ҳастанд, дар он кӯдакон бошад мусофир ҳастанд. масалан ронанда тарсу ҳаросу ягон таҳлука дошта бошад, ҳеҷ вақт мусофирон бояд ки аз ин зарар набинанд. мусофирон бояд ҳама вақт дилашон пур бошад ки онҳо ороманду дар бехатарианд, ба ягон хатар ба онҳо таҳдид намекунад. барои мусоидат кардан ба суҳбати навбатӣ ва пешниҳоди назарҳои бисёр ҳам муҳим ба шумо изҳори сипос. дар ҷаҳони имрӯз ки паҳншавии COVID-19 васеъ дида мешавад ва ҷаҳон бо ин вирус даст ба гиребон аст, зарур аст ки ба кӯдакон аз ҳарвақта дида ба солимии онҳо таваҷҷӯҳи бештар дода шавад ва ҳифзи ҳуқуқу солимии онҳо яке аз вазифаҳои муҳим ва масъулияти бузурги волидайн мебошад. бо умеди солимӣ ва пешрафти ҳар як кӯдак мерасем ба поёни барнома.